муҳимтарин хабари фарҳангии ин моҳ дар сегменти YouTube ин таронаи ҳамбастагӣ мебошад, ки Нигина Амонқулова, Нигора Холова, Мадина Ақназарова ва Моҳири Тоҳирӣ сароидаанд. таронаи ҳамбастагӣ таҳти продюсери Қиём Интернешнл рӯи кор омада 4 овозхон худро аз 4 минтақаи Тоҷикистон муаррифӣ мекунанд. Мадина Ақназарова васфи кӯҳҳои Бадахшон карда мегӯяд: қуллаҳои помири ман шӯҳраташ дар олам аст. از بدخشانم هوای برف و بارانم بزه. Нигора Холова аз Наврӯзу Миёгону дашту боғҳо ёдовар шуда мегӯяд, ки восеву фархору кӯлоб мазҳари илму ҳунар. Нигина Амонқулова ҳамагонро ба сайру тамошои суғ даъват намуда мегӯяд: бар гулистони ҳамеша сабзу гулрангам биё. як назар сайру тамошо шаҳри хушандам биё. Пас Моҳири Тоҳирӣ ба лаҳни мардуми Рашт аз ширинкаломию меҳмондории мардуми ин минтақа ёдовар шуда мегӯяд: ҳар ки омад рашти мо, хуш омад меҳмони мо. ман гули хушбӯи ғармам сад салом овардам. дар охири суруд ҳар чор сароянда аз иттифоқу якдилӣ ва ҳамбастагии миллат гуфта дар назди пайкарии асосгузори давлати тоҷикон Исмоили Сомонӣ гул мегузоранд. то кунун ин наворо дар YouTube зиёда аз 1.2 миллион нафар тамошо карда баҳои баланд доданд. мо гули чорам